корчам да ғилофит мезанам сука мебурӣ. ту девонаи даҳани дареда ти қадар мезанӣ ки сука. бала намефаҳмам қарди тоҷикора чӣ хел битун бозӣ мезанада 21 ова. фаҳмӣ ки сени сабчакам як бор хату ка тоҷикаро қадар мезанӣ брата ба сайба медуне ки амай ма шумо қарзоне тоҷикое дату журна ки ками корота гирана ки хмам алам дурбу хе гирана ки брата на хмам назану хе ай май хама дидисем дига бино боло гавно мезанӣ фаҳмидӣ. дина қатӣ манеҷи сабо чихе чақшақ кардем бо дастаи сӯзи курлуа гап нест тайқи монда чихе фреб навҷавон диди ароси ма гулноза занг дида чи хеле гулноза ҷон сози саломатиёт хубает як бор занг намезанӣ а чӣ кору боро диди майли хоба занг мезан юсуф ма нафаҳмид қати ароси чи хали гав диса яви беарусиам бидала гара қавидам гав дис хай чихе кинем рутсио о нигора занг диса ягон ҷо намерем беҷудатина о чи хеле чӣ кор кардисти Что не сказал? вай гуфти привет. дина дар куҷо буди далбаёб кине муллои замоне навош пуромадагӣ буд тез хона биё фаҳмидӣ. Сейчас что сказал? гуфт ки ҳама либосата шуфтагием бихе биё хона. чӣ гуфти еркай шиловка Опять с друзьями? Я тебе сколько раз говорила, не говори со мной по-армянски, я ничего не понимаю. чи хел очат қади тоҷико мегашт кун Один один телефон еще дал, еще съемок на. дафша дигар занг назан ма худам оли зангт мезанам фаҳмидӣ. не далбоёб телефон киштагиам кун. вай бе телефон амара мефаҳмам фаҳмидӣ. Да хад намуша савлина назри мехра. ёра иҷа хона учад неста зиндагӣ 100% дар хона ич нест ягон кор кан дар тоҷикистона нағз бинем ки ё россияра Конечно, Таджикистана. фаҳмидум шашлика нағз бинем ки пилмена конечно Мебахшид или назала шашлики. ҳар нигора дукунаё тез гавзамара нағз бинем ки зикрло юсуфа Конечно, тиланағда бирмаҷон. о анай гапот фори барои тани чала тез дафша биги чаларай даста биги тез биги неле бекири би чаларай дастаса бегири нигора ма як ходромо зисра замирам ё фаҳмидӣ давай била таҷиблакай одум бромана Бистре вазияти то аз бинам. ту чӯ кайси мара хададу Не, просто немитез биёӣ. Чара чавра бебӣ. то 10 минут пас меям фақат тоҷика намефаҳмӣ ту чӣ иҷора хонаро тадхил кардӣ қадар парондести якаши барои дина хун ма барои тишта бозӣ шудам гунаҳгорию о биши мерем духтари хушрӯ биё биши мерем биши немери дафша гин нахӯ биши Маямаштаёш нестам. ожаре мошина қамидагии шиштагии гӯё Хабали або бешидам. Мана. гӯш кун мара чанд солаи ту 21 сола. чӣ хеле води гулгул нарендам иҷа чи бизанем дар камера Давҷа води гулгода ес физикала бебаё намешам. хайбинда о анай духтар табидили ман дафша мошина нашканӣ чо кардӣ сигарет ба ёд зад Ҳечи не ваъда даштам боло шӯрӣ. Meant to be, I'm the one for you, you're the one for me. You love me as much as I do.